Дар Тоҷикистону ҷаҳон чӣ мегузарад? Дар барномаи Ахбори Озодӣ бароятон тафсилот медиҳем. Салом, бинандагони азиз. Имрӯз 23 ноябр ин мавзӯъҳоро дорем. Ягона тақозои модари мотамзада аз раҳбарони Тоҷикистон: маҷрои обро банде то ҷасади ҷигарбандамро пайдо кунам ва ба хок супорам. Хоҳиш мекунам, ки овозача пас кунам, духтарчамаём ба хонааши оқират супорам. Сиёсатмадори ифротиву шӯҳратталаби Ҳолланд, ки бо шиорҳои зидди исломиаш шинохта шудааст, дар интихоботи парлумонӣ пирӯз омад. Мо коре мекунем, ки Ҳолланд дигарбора барои худи ҳолландиҳо бошад. Мо пеши сунамии паноҳҷӯён ва муҳоҷиратро мегирем. Киҳо ва барои чанд муддат метавонанд бидуни раводид ё виза аз Тоҷикистон ба Эрон сафар кунанд? Ҷузъиёти созишномаи ду кишвар дар ин замина. Як модари ғамзада аз раиси ҷумҳурии Тоҷикистон дархост дорад, ки барои муваққатан боздоштани маҷрои оби наҳри Варзоб мусоидат намояд. Духтари ноболиғи ин зан аввали ҳамин моҳ дар ин наҳр ғарқ шуд. Ягона хоҳиши модари дилреш ин аст, ки ҳадди ақал бори охир ҷисми беҷони фарзандашро бибинаду ӯро ба хок супорад, то андаки таскин ёбад. Аммо наҷотбахшон мегӯянд, ёфтани ҷасад кори осон нест. Алишер Зарифӣ ва Шаҳлои Абдуллоҳ дарди дили модари мотамзадаро шуниданд. Ҳар рӯз ман дамҷамаем, саҳар мехезем, қати хонагиҳо мерам то бега. Ин зан беш аз 2 ҳафта мунтазири пайдо намудани духтари дар об ғарқ шудааш аст. Рӯзигули 13сола рӯзи 5 ноябр дар канал ё наҳри Варзоб, ки аз ҳудуди Душанбе мегузарад, ғарқ шудааст. Духтарчам наскиёша кашида, калчоша кашида, гуфта канал нам ғалтонам. Як бор меган об гирифт, хӯрдем, бора пуромад, дига напуром. Дуконҳош дидем, мега ки чӣ кардем, румол бастем, партофтем, қабида натонистем. Модараш талаб дорад, ки барои пайдо намудани духтараш оби наҳр муваққатан қатъ карда шавад. Бо вуҷуди муроҷиаташ ба чанд идораи давлатӣ, ин хостааш иҷро нашудааст. Хоҳиш мекунам, ки овозача пас кунам, духтарчамаём ба хонааши оқират супорам. Мисол ки умедам канда шавам. Ҳозир хеле надидам, боварам намебиёд. Хиёл мекунам куҷое рафта ё ки чи не. Хиёл мекунам ҳозир айдар мебиё, медура. Шабу рӯз хоб намекунам, ки ҳозир яке духтарам мебиёд. Ин модар бештар аз як сол дур аз духтараш дар муҳоҷирати меҳнатӣ дар Русия қарор доштааст. Аз бонк пул қарз карда, манзил харидааст. Мехостааст дар муҳоҷирати меҳнатӣ кор карда, пули бонкро баргардонад, вале хабари ғарқ шудани ягона духтараш Рӯзигул ӯро ба ватан баргардонид. Аҳли хонавода дар маҳаллаи Суғдиёни Варзоб дар тахминан 10 километрии маркази Душанбе ғамзадаанд. Ман ҳамин хонаро гирифтам, нимаш қарзе. Дафъа гуфт, ки оча намебиёй. Гуфтам, ки ҳозир ҳамин қарзомонро буд кунам ва мебиём. Дар Тоҷикистон кор мекунам, дига мехӯрем, мегардем. Талошҳои наҷотдиҳандагони Кумитаи ҳолатҳои фавқулодаи Тоҷикистон барои пайдо намудани ӯ то ҳол бенатиҷа будааст. Мо аз рӯзи 5 ноябр то имрӯза қариб ки 25 маротиба ҳайати шахсӣ дар об даромаданд бо сару либоси ғаввосӣ муосир, яъне ки таҷҳизотҳои муосир. То имрӯз кофтуков давом дорад. Ман фикр мекунам, ки сабаби аз ҳама асосие, ки монеа, яъне ки зарурият ба амал омадааст, ин барои чи наёфтани ҳамин ҷасад, барои он ки ҳамун ҷараён, течение, ҷараёни об хеле тез мебошад. Ин об яке аз обҳое аст, ки ба обанбори асосии шаҳри Душанбе дохил мешавад. Хоб, аз он ҷо аҳолӣ пурра оби нӯшокиро истифода мебарад. Як ман ҳамин гармидиҳае, ки дар шаҳри Душанбе аст, пурра аз ҳамин об аст. Тибқи иттилои расмӣ, дар 6 моҳи аввали соли ҷорӣ дар Тоҷикистон бар асари риоя накардани қоидаҳои техникаи бехатарӣ ҳангоми оббозӣ дар руду кӯлҳо ва каналҳо 87 нафар ҷон бохтаанд. Аз шумораи умумии ғарқшудагон 46 нафар кӯдакон ва наврасони то 16 сола ва 41 нафар аз 17 сола боло буданд. Рӯ меорем ба мавзӯъҳои дигар. Радиои Озодӣ ҷузъиёти ёддошти тафоҳум миёни Тоҷикистон ва Эронро дар бораи низоми сафари бераводиди шаҳрвандони ду кишвар ба даст овард. Ин санад 2 ҳафта пеш дар ҷараёни сафари Иброҳим Раисӣ, раиси ҷумҳурии Эрон, ба Душанбе ба имзо расида буд. Муллораҷаб Юсуфӣ бо матни тафоҳумнома шинос шуд ва ин гузоришро фиристод. Матни ёддошти тафоҳум миёни Тоҷикистон ва Эрон дар бораи бекор кардани низоми раводидро махзани ягонаи ҳуқуқии Вазорати адлияи Тоҷикистон нашр кардааст. Дар оғоз ҳадаф аз имзои санад рушди муносибатҳои дӯстона байни мардумони ду кишвар гуфта шудааст. Банди аввали ин ёддошт пешбинӣ кардааст, ки шаҳрвандони Тоҷикистон ва Эрон метавонанд бидуни раводид то 30 рӯз ба кишварҳои ҳамдигар сафар карда то ин муддат иқомат дошта бошанд. Сафари бидуни раводид бо мақсадҳои тиҷоратӣ, корӣ, сайёҳӣ ва ҳамлу нақли байналмилалии бор ва мусофирон имконпазир аст. Аммо шаҳрвандони Тоҷикистон ва Эрон, ки барои таҳсил, фаъолияти меҳнатӣ, фаъолияти матбуотӣ ба кишварҳои ҳамдигар сафар мекунанд, бояд барои гирифтани раводид дархост диҳанд. Як шарти вуруд ин аст, ки шиносномаҳои хориҷии шаҳрвандон бояд на камтар аз 6 моҳ эътибор дошта бошад. Банди 4 ин ёддошти тафоҳум пешбинӣ мекунад, ки Тоҷикистон ва Эрон ҳақ доранд бидуни ирояи шарҳ вуруди шахсони номақбулро рад кунанд ё будубоши онҳоро дар кишварҳои ҳамдигар манъ намоянд. Дар санад дар ин бора шарҳи бештар дода нашудааст. Бинандагони азиз, як нуктаро бояд таъкид кунем, ки ин танҳо ёддошти тафоҳум аст ва созишномаи ниҳоӣ то ҳол ба имзо нарасидааст. Аз ин рӯ то ҳол миёни Душанбе ва Теҳрон низоми раводид амал мекунад. Дар ёддошти тафоҳум ҳам омадааст, ки низоми бидуни раводид танҳо баъди гузаштани расмиёти дохили давлатӣ ба иҷро медарояд. Аз ҷумла ин санад бояд аз ҷониби парлумонҳои ду кишвар ба тасвиб расад. Миёни Тоҷикистон ва Эрон феълан ҳафтаи 3 парвоз амал мекунад. Даҳҳо тоҷикистонӣ бо ҳадафи сайёҳат, табобат ва мақсадҳои дигар ба Эрон мераванд. Қаблан фаъолони тоҷики эронӣ пешниҳод карда буданд, ки низоми раводид аз байн бурда шавад. Ба гуфтаи ин фаъолон, дар он сурат ҳазорон сайёҳи эронӣ ба Тоҷикистон хоҳанд омад. Муллораҷаб Юсуфӣ, Амир Исоев, Озодӣ, Душанбе. Шумо барномаи ахбори Радиои Озодиро тамошо доред. Ҳизби як сиёсатмадори шӯҳратталаби Ҳолланд, ки қавл додааст муҳоҷират ба кишварашро манъ мекунад, масҷидҳоро мебандад ва намегузорад дар Ҳолланд ҳиҷоб пӯшанд, дар интихоботи парлумонии рӯзи 22 ноябр пирӯз шуд. Ӯ 37 курсии парлумонро аз они худ кард, ки аз курсиҳои ҳизби ҳоким бештар аст, аммо зоҳиран таъсиси ҳукумат барояш осон нахоҳад буд. Ҳамкорам Тоҳири Сафар гузориш медиҳад. Гирт Вилдерс, сиёсатмадори ифротии ростгаро, ки интихоботро бурд, шояд нахуст вазири ояндаи Ҳолланд шавад. Ҳизби Озодӣ ба раҳбарии ӯ дар интихобот аз миёни 150 курсии парлумон 37 курсиро аз они худ кард ва бузургтарин ҷиноҳ дар парлумон шуд. Ӯ, ки маъракаи таблиғотиашро бо шиорҳои зидди ислом ва Иттиҳоди Аврупо пеш мебурд, дар қаҳвахонаи дар Гаага пирӯзиашро ҷашн гирифт. Мо коре мекунем, ки Ҳолланд дигарбора барои худи ҳолландиҳо бошад. Мо пеши сунамии паноҳҷӯён ва муҳоҷиратро мегирем. Интизор меравад, Вилдерс бо ҳизби нахуствазири феълӣ Марк Рут ва ҳизби созиши иҷтимоии нав ҳукумати ростгароя ташкил диҳад. Якҷо онҳо 79 курсӣ, яъне аксарияти курсиҳои парлумони Ҳолландро дар даст хоҳанд дошт. Вале ҳар ду ҳизб мавзеъгирии сахти зидди исломии Вилдерс, аз ҷумла бастани масҷиду манъи Қуръон дар Ҳолландро қабул надоранд. Шиорҳои барангезандаи зидди исломии ӯ дар гузашта сабаби таҳдид ба ҷо нашуданд ва барои ҳамин солҳои дароз таҳти ҳимояти пулис зиндагӣ мекунад. Пирӯзии Вилдерс созмонҳои исломӣ ва марокаширо нигарон кард. Ҳабиб Қодурӣ, намояндаи марокашиҳои Ҳолланд, гуфтааст, изтиробу тарс бисёр зиёд аст, метарсем, ки моро мисли шаҳрвандони дуввумдараҷа нишон медиҳад. Поёни иқтибос. Вилдерс мегӯяд, ки сабаби норасоӣ ва гаронии хона дар Ҳолланд паноҳҷӯён ҳастанд ва аз нигаронии мардум аз қиматҳову шифохонаҳои таҳти фишори Ҳолланд истифода бурдааст. Ӯ ҳамчунин мисли сиёсатмадори маҳбубаш Виктор Урбан, нахуствазири Маҷористон, мухолифи ошкори Иттиҳоди Аврупо аст. Мегӯяд, ки Ҳолланд бояд харҷи пул барои иттиҳодро кам карда, монеи қабули аъзои нав ба он шавад. Гуфтааст, ки додани аслиҳа ба Украинаро қатъ мекунад. Аммо ҳеҷ яке аз аҳзоби дигари Ҳолланд ин назарҳои ӯро қабул надоранд ва маълум нест, чӣ гуна ҳукумате ташкил мешавад. Ҳукумати Марк Рут, нахуствазири феълӣ, то замони ташкили ҳукумати нав то нимаи соли 2024 масъулиятҳояшро идома медиҳад. Бармегардем ба Тоҷикистон. Дар Тоҷикистон таълими хати форсӣ дар макотиби миёна ҳатмист, вале на ҳамаи шогирдон имкони ёд гирифтани хати ниёгонро доранд. Дар кишвар ҳамчунон хати кирилӣ роиҷ аст, ҳарчанд рӯшанфикрони тоҷик аз нахустин рӯзҳои истиқлоли кишвар ҷонибдори гузариш ба хати форсӣ ҳастанд. Аммо мухолифони пешниҳод мегӯянд, бозгашт ба хати ниёгон аҳолиро камсавод мекунад. Тафсилот дар гузориши Барод Юсуфӣ ва Искандари Фирӯз. Озар зикр Заки. Довуд Тоҷиддинзода, хонандаи синфи чоруми муассисаи таълимии хусусии Нури Ирфон дар шаҳри Ҳисор, талош дорад хати ниёгонашро омӯзад ва аз осори илмию адабии гузаштаи мардуми худ баҳра барад. Аз синф се сар карда будем, то ҳоло ҳозир акнун мехонем. Аммо на ҳама аз наврасони тоҷик имкон доранд аз даҳсолагӣ бо алифбои ниёгон ошно шаванд, зеро дар бештаре аз мактабҳои Тоҷикистон ин фан дар синфҳои 7, 8 ва танҳо 2 соат дар як ҳафта тадрис мешавад. 3 даҳсола пеш ҳадаф аз ҷорӣ кардани таълими алифбои ниёгон гузори тадриҷӣ ба ин хат буд, аммо дар ин муддат ҳам танҳо як қишри кӯчаки ҷомеа онро фаро гирифтааст. می‌دونیم که جامعه مدنی و به ویژه روشنفکران تاجیک در تاجیکستان پیوسته در طول این 30 و اندی سال تلاش کردن که به خط خودی برگردن و اون رو یکی از ارکان اصلی، یکی از ستون‌های اصلی هویت و خودشناسی ملی می‌دونن، بازگشت به خط فارسی. و متاسفانه این خواسته و آرمان دولت نیست. Аммо теъдоде аз рӯшанфикрони тоҷик иллати рушд накардани хати форсиро дар солҳои истиқлоли Тоҷикистон ба монеъ шудани Русия ба он ва пуштибонии шадиди ин кишвар аз хати кирилӣ медонанд. Ба гумони банда як барномаи махсуси давлатӣ бояд таҳия шавад, чунки як якбора гузаштан боз монанди аз лотинӣ ба аз форсӣ ба лотинӣ ва аз лотинӣ ба кирилӣ гузаштан мон боз миллат бесавод мешавад. Пешниҳоди ман чунин аст, ки масалан соли 2024 2044 20 сола як барнома, агар ҳукумат бихоҳад, як барномаи 20 сола бояд таҳия кунад, ки ҳамин кӯдак аз синфи 1 то донишгоҳ хатм кардан як марҳила дар ҳама зинаҳо ҳуруфоти форсӣ бихонад. Баҳси эҳёи алифбои қадимии тоҷикон, ки бо амри ҳукумати шӯравӣ 2 бор иваз карда шуд ва ин мардумро аз гузаштаи худ ҷудо кард, аз охирҳои солҳои 80 сар шуда, ҳоло пас аз 35 соли қабули қонуни забони давлатӣ дар ҳамон нуқтаи аввал боз мондааст. Бахше аз мардум хостори бозгашт ба хати ниёгони худанд, бахше ин эҳтимолро рад мекунанд. Агар дар қонуни замони шӯравӣ номи забони тоҷикӣ форсӣ буд, пас аз расидан ба истиқлолият вожаи форсӣ аз қонуни забон берун андохта шуд. Ва як хабари дигар ҳам дорем. Як ронандаи таксии зодаи Тоҷикистон, ки чанд моҳ пеш аз ҷониби Русия ба ҷанги Украина рафта буд, кушта шудааст ва ҷасадашро дар Москав ба наздиконаш супурданд. Назрулло Ҷунаидов, сокини 43-солаи ноҳияи Абдураҳмони Ҷомӣ, ки шаҳрвандии Русияро доштааст, 4 моҳ пеш ба комиссариати ҳарбӣ даъват ва ба ҷанг ҷалб шудааст. Ба наздиконаш гуфтанд, ӯ рӯзи 10 ноябр дар Донецки Украина кушта шуд. Пайвандонаш ҳоло барои интиқол ҷасади ӯ ба Тоҷикистон омодагӣ мебинанд. Шеваи ҷалби сокинон ба ҷангро аксаран дар дохили Русия ва дар хориҷ аз он танқид мекунанд. То кунун хабари марги беш аз 100 шаҳрванд ва зодаи Тоҷикистон дар ҷанги Украина расонаӣ шудааст. Омори расмии ҷалби тоҷикон дар ин ҷанг ва кушта шудани онҳо ҳеҷ ҷое эълон нагардидааст. Дӯстони меҳрубон, расидем ба поёни барномаи Ахбори Озодӣ. Нашри хабарҳо бо аксу видео дар сомонаи Радиои Озодӣ ва ҳамин тавр дар саҳифаҳои Радиои Озодӣ дар Фейсбуку, Инстаграм, Тиктоку, Телеграм ва Ютубу Твиттер идома меёбад. Хабарҳои Радиои Озодиро пайгирӣ кунед. Ташаккур, ки моро пайваста тамошо мекунед. Мо шуморо фардо дар барномаҳо мунтазирем. Худро эҳтиёт кунед ва Худо нигаҳдор.